سرخط خبرها. аргентина ва месси қаҳрамони ҷаҳон шуданд. муҳоҷирзани тоҷик бо духтари 4 солааш дар Москав ҳалок шудааст. барандагони ҷоизаи Tarona Music Awards эълон шуданд. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз душанбе 19 декабр аст. дастаи мунтахаби Аргентина ки дар бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳонии футбол 2022 дар Қатар тими миллии Фаронсаро аз рӯи силсилаи пеналти бо ҳисоби 4-2 шикаст дод, бо Русияюм ба унвони қаҳрамони ҷаҳон даст ёфт. бозии ниҳоии шаби якшанбе 18 декабр дар варзишгоҳи Лусайли Айконики шаҳри Қатар бо ҳузури беш аз 90 000 тамошобин баргузор шуд. бозиро ҳакамон бо сарварии Шимон Марксианки лаҳистонӣ доварӣ карданд. ба ин тартиб мунтахаби Аргентина ки бори шашум дар финали қаҳрамонии ҷаҳон бозӣ кард, се бор солҳои 1978, 86 ва 2022 ҷоми ҷаҳонӣ ва медалҳои тиллои мусобиқотро ба даст овардааст. дар муваффақияти имсолаи дастаи мунтахаб саҳми сармураббӣ Лионел Скалони бузург аст. ба дастаи Аргентина ки дар финали ҷоми ҷаҳонии футбол дар Қатар ғолиб шуд, ҷоми қаҳрамонӣ, медалҳои тилло ва ҷоизаи молӣ ба маблағи $42 миллион амрикоӣ тақдим гардид. ба дастаи Фаронса ки ҷои дуюмро гирифт, медалҳои нуқра ва $30 миллион супурда шуд. додгоҳи шаҳри Душанбе ҳукми 7 соли зиндони Завқибек Саидаминӣ, яке аз рӯзноманигорони зиндониро бетағйир гузоштааст. мурофиа 30 ноябр бо ҳузури вакили дифои ӯ баргузор шудааст, вале маълум нест чаро онро баъди беш аз 2 ҳафта расонаӣ кардаанд. Завқибек Саидаминӣ охири моҳи ноябр таҳқиқи парванда ва мурофиаашро дар додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт якҷониба ва нопурра номида аз додгоҳи Душанбе хоста буд ҳукмашро бозбинӣ кунад. Зоиршоҳ Давлатёров, вакили мудофеи ин хабарнигор, ба Радиои Озодӣ гуфт, додгоҳи шаҳри Душанбе шикояти зерҳимояашро рад карда ҳукмро бетағйир гузошт. додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ моҳи октябри имсол хабарнигори 38 соларо ба ҳамкорӣ бо созмонҳои дар кишвар мамнӯи ҳизби Наҳзати Исломӣ ва гурӯҳи 24 гунаҳгор кард. худаш гуфтааст ба ҳеҷ созмону гурӯҳе вобаста нест. ҳарду созмон низ ҳар гуна ҳамкориро бо Завқибек Саидаминӣ рад карданд. созмони амнияту ҳамкории Аврупо ҳукмашро зарба ба озодии баён дар Тоҷикистон донист ва Кумитаи дифоъ аз хабарнигорон озодиашро талаб кард. наздикони шоира Раҳимқулова, як муҳоҷири 23 солаи тоҷик, талош доранд ҷасади ӯро аз Москав ба Тоҷикистон фиристанд. ӯ зодаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, вилояти Хатлон будааст. шоира ҳамроҳ бо Умигулсун Пирхонова, духтари 4 солааш, шаби 13 декабр дар вилояти Москав аз бӯи газ заҳролуд шуда фафтиданд. далер, як ҷавони дигари 27 солаи муҳоҷир низ он ҷо зиндагӣ доштааст, ҳалок шудааст. додситони вилояти Москав дар хабарномае гуфтааст ки муҳоҷирони тоҷик дар хонаи як сарватманди чинӣ кор мекарданд. он шаб лӯлаи газ дар як утоқи хона шикоф шуда бӯи ӯ тамоми атрофро пахш кардааст. аз бӯи газ муҳоҷирон бедор нашуда фафтиданд, вале ба гуфтаи додситонӣ Лю Чен, шаҳрванди чин ки ҳамроҳи муҳоҷирон дар он ҳавлӣ будааст, зинда монда ва ба ёрии таъҷилӣ занг задааст. соҳиби хона дар Русия набудааст ва ин марди чинӣ кори муҳоҷиронро назорат мекардааст. Парвина Абдуллоева, духтари холаи Шоҳира, рӯзи 18 декабр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, дар Русия касе надоранд ва намедонанд ки чӣ тавр ҷасадҳоро аз сардхона гирифта ба ватан фиристанд. Русия макони кори ҳудуди 1 миллион муҳоҷири тоҷик аст. солҳои ахир ба муҳоҷират роҳ овардани занон низ афзоиш ёфтааст. бар асоси оморҳои расмӣ ҳудуди 80 000 зани тоҷик барои кор ба Русия рафтанд. фавти муҳоҷирон дар сӯхтор, садамаҳои нақлиётӣ ва дигар ҳодисаҳои тасодуфӣ зиёд сабт мешавад. соле беш аз 1000 топуди муҳоҷиронро ба ватан меоранд. ҷоизаи озмуни Tarona Music Award имсол ба овозхонҳое тақдим шуд ки таронаҳояшон дар як соли охир сершунаванда буданд. ин озмунро рӯзи 17 декабр хабаргузори Азия Плюс баргузор кард. имсол кадом овозхонҳо интихоб ва бардошти тамошобинон ва ҳаводорони ин озмун чӣ гуна буд? ҳамкорамон Амири Исоев мегӯяд. маросими ҷоизасупории Tarona Music Award шоми 17 декабр дар кохи Сурушҳол, шаҳри Душанбе. 16 овозхони маҳбубтарини соли ҷорӣ
طبق شماره درخواست‌های شنوندگان جایزه گرفتند. این تقدیم جایزه موسیقی ترانه موزیک بود برای همون سرودهایی است که در دوام سال برای شنوندگان رادیو آزیا پلوس محبوب گشتند. همگی 15-16 نفر رو جایزه می‌سپاریم. خانم احمدова افزود که بیرون از فهرست آوازخوان‌های محبوب‌ترین سال رادیو آزیا پلوس تصمیم گرفته است یک جایزه مخصوص را به جورابک مرادов هنرمند مردمی اتحاد شوروی به افتخار 80 سالگیش تقدیم کند. شکر خداوند مهربان، خرسند از آن که مخلصان همیشه دستگیری میکنن، همیشه آواز میتین و این یک روز خرسندی است برای من مثل هر روزها. یاسمین دولتова که در سال اخیر شهرت پیدا کرده است میگوید که این سال با چند ترانه نو بخصوص ترانه کبوتر محبوب شنونده ها شده است. سرودایی که بسیارتر به مردم پسند آمد اولش کبوتر بود، بعدا یک سرود دیگر کردم که به نام یاری کلابی برای مردم تاجیک. نگفته نماند همشون را دوست می‌دارم، مردم خطلان، مردم رشت، مردم سوخت، همه را دوست می‌دارم. جایزه ترانه میوزیک اوارد پولی نیست و به آوازخوان‌های محبوب‌ترین تنها رمز این جشنواره که در قزاقستان آماده شده است تقدیم می‌شود. زیورشاه محمد مؤلف برنامه تفریحی از دو سوی آمو در رادیو BBC با موفق بودن جشنواره موسیقی رادیو آزیا پلوس چندان مطمئن نیست. وی بر این نظر است که حالا زمان فرا رسیده است که برگزاری چنین مراسم‌ها باید به شکل سلسله‌ای یا زنده نمایش داده شوند. از 21 تا 31 دکبر سال روان در 4 ناحیه شهر دوشنبه ярмаркаи фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал баргузор мегардад. мақомот хабар доданд ки ин ярмаркаҳо дар асоси қарори шаҳрдори душанбе рустами эмомалӣ дар арафаи соли нави мелодӣ 2023 ташкил мегарданд. таъкид шудааст ки дар ин ярмаркаҳо нархи орд аз 230 то 280 сомонӣ, гӯшти гов 55 сомонӣ, шакар 8 сомону 20 дирам, 1 литр равғани растанӣ 19 сомонӣ, картошка 3 сомонию 60 дирам, пиёз 3,5 сомонӣ, сабзи 2,5, биринҷ 10,5 сомонӣ муайян гардиданд. меваҷот ва дигар маҳсулоти хоҷагии қишлоқ низ бо нархи арзонтар пешкаши харидорони шаҳр гардонида мешавад. инчунин дар 15 нуқтаи сераҳолии шаҳри душанбе ярмаркаҳои доиму амалкунанда фаъолият хоҳанд кард. мақомоти тоҷикистон пайваста бо ташкили ярмаркаҳо кӯшиш мекунанд аз болоравӣ бо суръати нархи хӯрокворӣ пешгирӣ кунанд. нархи маҳсулот ба фарқ аз бозору мағозаҳо дар ярмаркаҳое ки мақомот ташкил мекунанд андаке фарқ дорад. бисёриҳо мепурсанд агар маҳсулотро чунин арзон фурӯхтан имкон дорад, чаро қимати он дар бозорҳо баланд аст? баъзе аз тоҷирон мегӯянд дар ярмаркаҳо аз пардохти пули иҷораву ҳаққи бозор аз молиёт озоданд, аммо соҳибкорон дар бозорҳо ба пардохти он маҷбуранд ва ин ба нархи умумии маҳсулот бетаъсир намемонад. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам хиромон бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 19 декабрро фаро мегирад. 19 декабри соли 1918 мушаррафа қосимова таваллуд шудааст ки исмаш дар таърихи фарҳангу ҳунари тоҷикистон бо номи ифтихории модари театри тоҷик ёд мешавад. яке аз фаъолтарин бонувони ҳунарпешаи театру синамо дар даҳҳо филму намоишномаҳои театри миллию иттиҳоди шӯравӣ нақш бозида тавонистааст рамзи як зани суннатии тоҷикро офарад. ӯ беш аз 101 сол умр дид ва давоми 10 солаҳо дар театри драмавӣ ба номи лоҳутӣ кор кард. рӯзи 19 декабри соли 1932 нахустин барномаҳои радиоии хадамоти ҷаҳонии BBC ба забони англисӣ нашр шуд. шоҳ Георги панҷум дар нутқи табрикиаш тавассути ин радио гуфт: хадамот барои мардону занон хидмат мекунад ки агар ҳам
онҳоро барфу борону биёбону баҳр аз ҳам ҷудо мекунад, ҳамин садо аст ки ба гӯшашон мерасад. ба гузашти 10 солаҳо шабакаи BBC яке аз расонаҳои ҷаҳонӣ бо нуфуз ва қобили эътимод гардид ки ба даҳҳо забон аз ҷумла форсӣ барномаҳои радиоиву телевизионӣ ва хабарҳои интернетӣ таҳия карда, дар Тоҷикистон ҳам намояндагии худро ифтитоҳ кард. 19 декабри соли 2012 вакилони маҷлиси намояндагон тарҳи қонун дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оиларо ба тасвиб расонданд. қонуни нав бо ҳадафи коҳиши хушунату зӯроварӣ дар оила ва дифоъ аз ҳуқуқи занону духтарон қабул шуд. Бар асоси ин қонун дар Тоҷикистон таъсиси паноҳгоҳҳо барои занони латӯкӯбшуда имконпазир гардид, вале мушкилоти хушунат дар оила ки гоҳо то марг ё худкушӣ мебарад, пурра рафт нашуд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба поёни барномаи навиди бомдодӣ. матлабҳои дигари моро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ дар ин нишони ozodi.org пайгирӣ кунед. То фардо дар ҳамин вақту соат. хайр, худо нигаҳдор.